оромгоҳи султон увайси қаранӣ дар масофаи 18 километр дар қисмати шимолии ноҳияи ховалинг дар деҳаи мазори ҳазрати султон воқеъ гардидааст. Ин мавзеи таърихӣ бо табиати зебо, чашмаҳои зулол, гулу гиёҳҳои шифобахш ва паррандагони нодир машҳур мебошад. мақбараи султон увайси қаранӣ бо иқдом ва дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2006 пурра аз навсозӣ карда шуд. гурӯҳи эҷодии телевизиони Симо аз ин макони таърихӣ дидан намуд. дар суҳбат бо мо гуфтанд ки ҳамарӯза меҳмонону сайёҳони зиёде ба ин макон баҳри зиёрат меоянд. як бор аз модара иҷозат мегирад. мега мара иҷозат те ма рафта душмани аз зиёрат карда пайғамбари худо зиёрат карда биём. мега писарам рав ва намози зуҳра гашта биём. ва ҳазрат мерава вориди хонаи пайғамбари худо мешавад. вақте аз модар мешава мепурсад пайғамбари худо дӯстмо куҷост, мега дар ғазо. аз шароити аввали баъди модар чикор мекунад? гашта меяд. ҳамин модарша фақат парасторӣ мекард, дигар танҳо гашта меяд. вақте пайғамбари худо аз ғазо бармегардад вориди хонаи пайғамбари худо мешавад, бӯи увайса ҳис мекунад. аз модар пурсон мешавад ки касе омада буд? мега шахсе аз канан омаду салом гуфту рафт. обо мега увайс. тавре қайд намудем ҳудуди мамнӯъгоҳ бо таваҷҷӯҳ ва дастгирии президенти мамлакат дар солҳои соҳиб истиқлолӣ ободу зебо гардонида шудааст. сарвари давлат зимни боздид ва шиносоӣ бо шароити мавҷуда дар ин макони таърихӣ ҳамеша ба масъулин ҷиҳати боз ҳам ободу зебо гардонидани атрофи оромгоҳ ва риояи суннату анъанаҳои хоси миллӣ ҳангоми ташрифу боздиди сайёҳону меҳмонон аз ин ҷо дастуру ҳидоятҳо медиҳанд. ин аст ки оромгоҳ бо табиати зебои он аз ҷониби масъулин обод гардонида шуда рӯз ба рӯз зеботар мегардад. ҳамсӯҳбати мо доир ба бузургиву покии увайси қаранӣ гуфт. модари бемори дошт, шабрӯз дар хизмати модар буд. аз дуои модар ба ҳамин дараҷоти султон расида. дӯсти ғоибонаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам, пайғамбари моро наҷоҳ ҳазрат исломи моро қабул кардага. ҳамин хел ривоятае ки шаби замистон намози хуфтан аст, вақте модараш об мега, увайс ки ба об ки меравад, я модараша хоб бурда. ҳамин косат дар кафи дасташ то суби содиқ дар болои сари модар чиқ мекунад. яке модарам дубора обга таъхир дер накунад гуфта чиқ мекунад. вақте ки суби содиқ ки медава модар бедор мешава, об мега, вақте мо ҳаминҷа бо ривоят шудага ки коса дар кафи дасташ сармо бурдага. вақте мега косаро ҳуҷ мекунад, пӯсти кафи дасташ таги ҳамин косада мехезад. аз дасти аз хунукӣ сармо бурдага. модар ки мебинад аз кафи даст писараш хун ҷарасад ро ба худованд меорад, аз синаи соф, аз синаи сидқ дуо мекунад. худовандо писари мурад ба султонӣ барасон. дуои модар дар ҳаққаш мустаҷоб мешавад. ин ҳазрат ба султонӣ мерасад. султон маънош подшоҳ. пайғамбари худо мегӯяд султон увайси қаранӣ дар ин дунё подшоҳӣ намекунад, лекин фард рӯзи қиёмате ки аз подшоҳӣ ҷаннат аст. дар хилофати ҳазрати алӣ дар ироқ дар ҷанги сифин бо ҳамроҳи ҳазрати алӣ бар зидди мунофиқон дар ҳамун ироқ ҷанг мекунад, шаҳид мешавад дар ироқ. пешакӣ васият мекунад ки дар болои ҷасади ҷанҷол бисёр мешавад, тобути меро дар штур бор кунад, куҷое ки мавзеъ гирад. вақте шаҳид мешавад, васияти ҳазратро ба ҷо меорад, тобута бор мекунад, дар штур сар метавад. ин ҳазрат 7 ҷо дорад. ироқ дорад, эрон дорад, туркия дорад, озарбойҷон дорад, афғонистон, ду мавзеъ. мо ӯзбекистон будааст, одамо рафтан зиёрат карданд. охирон ҷо ҳаминҷа мега штур қарор мегирад. вақте мега штур хоб меравад, ҳазратро ба хок месупоранд, ҳамин ҷои хоб рафтаги ҳазрат штур ай 5 аъзои штур чашма дорад. аз сараш ду пой пеш, ду пой қафо. онам чашмо қафодам дорад. соли таваллудаш 590 милодӣ 657 аз дуно гузаштагӣ дар синни 65 солагӣ сафари охират кардагӣ. аз рӯи ривоятҳо дар ин макон 5 чашма бо номҳои чашмаи ҳикмат, мағфират, раҳмат, мурод маъруфанд ки диққати сайёҳонро ба худ бештар ҷалб сохтанд.
در حدود مملکت 133 عدد، در ناحیه تابعی کشور 23، در بختر 8، در کلاباشت 16، در ولایت سوخت 52 و در ولایت مختار کوهستانی بدخشان 22، در رشت 9 عدد زیارتگاه، مزار، مقبره های مقدس موجود بوده. همگی 16 عددی آنها همچون یادگاری تاریخی از جانب وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان به قید گرفته شدند که با تشبث سرور دولت نوسازی گردیده به یک گوشه آباد تبدیل یافتند و معرفگری عرف و عادت و تاریخ بزرگ تاجیکستان می باشند. گزارشی مرتبه رحمان و وش حسین صالحوف.